дар ҷанги Украина ва ба вижа бархурдҳои минтақаи Донбас мубориза барои назорати ҳарими ҳавоӣ тавассути ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин аҳамияти хос касб кардааст. Оскільки це в першу чергу цивільний дрон, і треба розуміти, що в нього дуже можливості обмежені. ин дрони мулкӣ мебошад ва фаъолияташ маҳдуд аст. мо талош дорем дар набард аз тамоми имконоти он истифода барем. В бойових умовах. Ми залетіли фактично на відстані 4 кілометри. Дрон 4 кілометр از ما دور شده است. ما منظره را مشاهده نموده چند عکس برداشتیم. اکران ما خرد است و بیشتر از آن را از نزدیک دیده نمیتوانیم. Що відбувається, тому що він дуже маленький. нерӯҳои русия кӯшиш мекунанд ки бо истифода аз таҷҳизоти мушаввашкунанда кори дронҳоро барҳам зананд. мо дар ин ҷо аз сигнали моҳвораи GPS истифода намебарем, зеро русия сигнали тақаллубӣ ирсол карда дронҳоро раҳгум мезанад. ин бадтар аз гум кардани сигнали GPS аст, зеро дрон ба дасти душман меафтад. Тоді він хоча б не втікає від мене при втраті сигналу. Ось зараз знову пропав. сарбозон пас аз наворгирӣ бо дрон бояд зуд мавқеи худро тағйир диҳанд то аз оташи душман наҷот ёбанд. дар ҷангҳои Украина ҳам нерӯҳои ин кишвар ва ҳам нерӯҳои таҷовузгари Русия аз ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин барои раҳнамоии оташи тӯбхонаву партоби хунпораҳо ба таври густурда кор мегиранд. اگر هواپیمای بدون سرنشین 2 و یا 3 هفته استفاده شود خیلی خوب است، زیرا در این مدت میتواند به اصطلاح میسی نظامیش را اجرا کند. درون عادی از 4 تا 5000 دلار قیمت دارد. نرخ درون دارای کامرای شناخت گرمی 8000 دلار است. اگر درون تانک دشمن را آشکار کند و توپخانه ما تانک را محو نماید، وظیفه اجرا شده است. فکر کنید که نرخ تانک چند است و نرخ درون چند، یعنی میسیا همین گونه اجرا می شود. дрон свою задачу зробив і він себе окупив. Украина одатан барои маҳви танку мошинҳои зирепӯши Русия аз дронҳои туркии Байрақтар истифода мебарад. Русия бошад дронҳои ҷангии Орлан ва Кубро дар ихтиёр дорад ки дар ҷанг бар муқобили нерӯҳои украинӣ истифода мебарад. Украина мегӯяд ҳимоят аз дронҳоро хуб баро монда то кунун камаш 500 дрони Русияро сарнагун кардааст. бо вуруди дрони русия ба ҳарими ҳавои зери назари мо он мавриди оташ қарор мегирад. мо одатан аз системаи мушакии замин ба ҳаво бо номи оса кор мегирем. русия дронҳои Орлан 10-ро бисёр истифода мебарад. мо ҳамчунин бо истифода аз таҷҳизоти электронӣ чанд дрони ин навро ба замин шинондем. дрони украинӣ октокоптер 18 метавонад ба сари сарбозони рус норинҷак партояд. мисли он бо амиқрафти ҷанг дар шарқи Украина ҳар ду тараф роҳҳои истифодаи бештари дронҳоро таҳқиқ мекунанд.